ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. имрӯз 25/06/2026 сол н хонаи арзон дар канали Саудо ТВ барои шумо. аз ҳамаи ҷои Тоҷикистон, мақсад ай ҳамаи минтақаҳо навор кардем. тамошо кунен, дар видео лайк монен, дар канали мо подписатсия кунен. ҳами дастгирӣ шава хонаҳои арзон мешава бачаҳо. ай ки ҷо то чанд сума хона дар кораи комментария кунен. худо хоҳад ҳаракат мекунем ки ҳами шумо комментария кунен, мо аз рӯи комментҳои шумо бо навори баъдинара пешниҳод мекунем. чизе ки барои фурӯш дорем дар WhatsApp рӯй кунен. омада ай пеш ҳатто навор мекунем, дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем. навора шурӯъ мекунем. дӯстон бо диққат тамошо кунен. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстон азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ. дӯстон бовар кунен, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. мардуме ки ай клуб хонаи назди ҳавлигӣ гуфтесен, 3 комнатага 6 сотиқ замин, хоб кӯчаи Ҷаббор Расулов, шаҳри Кулобда қарор дора. 250 000 мега. ина мардуми Кулоб марамат. варианти беҳтарин барои харид кардан. 250 000 бо муомилаш қатӣ, 6 сотиқа, 3 хонага, ремонто кардагӣ, фасонак замонавӣ, яъне ки ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. рақамҳои соҳибхона ахираш 92 91 да метонен дӯстон занг занен, боқӣ монда маълумоташа бигирен. одамое ки ай клуб хона харен, саросимавор хонаро дӯстон ай даст натен, занг зада пурсоншен. дӯстон азиз, дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. бачакое ки аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз Шурчашма хона кофтестен, Айленский район 4 километр дуртар, продуктовый магазин дар кӯча ҳастай. хоб таксиҳои район мераванд, свет ҳастай. хоб марамат дӯстон 250 000 сомон, 3 сотиқ замин, 3 хона, Шурчашмаи Ленский район, яъне ки нигоҳ мекунад Душанбера. 250 000 рақамҳои 89 98 да ҳозир дӯстон занг занен, боқӣ монда маълумотоша бигирен. аз Ленский 4 километр дур тарак. дӯстон хонаи фурӯшӣ марамат, занг зада пурсоншен. дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 комната, 2 сотиқ замин, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз дар Ганҷрес қарор дора. 235 000 сомон нархаш. рақамҳои 51 10 ахири номерои соҳибхона. ассалому алайкум, мардуми хонахар мега, ман хонафурӯшам, яъне ки хонаи фурӯшӣ дорам. хеле не ки бизнесмен нева, мақсад ки хонафурӯш мефурӯшам. хонама дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, лави раҳи Калон. ба ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад.
алиш намешавад, пули нақд дар корай 235 та иншоалло ки муомила дорам. Марҳамат дӯстон, рақамҳои соҳибхонада метонен занг зада боқӣ монда маълумоташа бигирен. дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшие ки шумо ждат дорен. Марҳамат, 160 000 сомонӣ як хонага квартира дар этажи шашум, масоҳати 34 квадрат, шаҳри Турсунзода, Регари Пешина, дар якум микрорайон қарор дорад. Яъне ки маҳаллаи Ягӣ, шаҳри Турсунзода. 160 хонара мебинен кадом ҳолат? Ҳолати коробка бачако. як хонаи калонай 34 квадрат, як хонаи калон мешавад. мақсад 40-45 квадрата ду хонаи майда мекунада. чунки мо дар ҳамин соҳа ки ҳастем медонем бачо. этажи шашум 160 рақамҳои 4058 аз номи Саудо ТВ метонен занг занен, боқӣ монда маълумотро бигирен. ҳамин хеле хонаи арзон ай кадом тарафо дар кортона бачо комментария кунен. ҳамин касе ки дора мо дороӣ мекуна бача азиз. дарем ба панҷумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. нафарое ки аз ваҳдат квартира кофтесен, доми тайёр дар пеши ҳукумати шаҳри Ваҳдат дар умум 42 квадратай дар этажи панҷумай духонага када мешавад. хона техпаспорт дора. видеошам ҳастай. дар WhatsApp бинависен рақамҳои 5088 боқӣ монда маълумот, видеонавори пирра метонен қабул кунен. 309 000 сомон этажи панҷум, духонага 42 квадрат, чорраҳаи Файзободи, шаҳри Ваҳдада. марҳамат дӯстон, занг зада пирсон шен. лайкоту намонен, дар канал обуна шен. ютуб канали Саудо ТВ ҳар рӯза навор дора бачо. ба ғайра ин канал бо ҳастай 3-4 канал дига ҳастай. Инстаграм, ТикТок, Телеграм, Фейсбук ки дар масъалаи савдои хонаҳо беҳтарин вариант дар сайтҳои мо бача азиз. дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартира тайёрай бачако. ҳамин нафарое ки сумтон тайёрай, ина марҳамат медарен зиндагӣ мекунен. дукомната квартира дар этажи дуюм, масоҳати 47 метри квадратӣ. хоб шаҳри Кӯлоб, кӯчаи маҳаллаи Сангак Сафаровда қарор дорад. 380 000 сомон арзиш бо муомила. чӣ хеле ки дидесен, хона тайёрай бачо. яъне ки ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагиай. этажи дуюм дар духонага 47 квадрат, ремонтҳои замонавӣ, шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Сангак Сафаров. 380 000 рақамҳои 16-12 метонен ҳозир занг занен, боқӣ монда маълумоташа бигирем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи сеюм, масоҳати 52 метри квадратӣ, дар панҷум микрорайони шаҳри Турсунзода. 347 000 сомон арзиш бо худохоҳад муомила мешавад. чӣ тавре ки дидестен, хона бо тамоми санъатш ремонт кардагиай. этажи сеюм гарячи этажай. дӯстон, марҳамат, панҷум маҳаллаи Регар Турсунзода, духонага 52 квадрат, ремонтҳои дараҷаи олӣ. 347 рақамҳои 3443 занг занен, маълумоти пираша бигирен. ҳамхели хонаҳои тайёр ай кадом тарафо дар кортонай дӯстон, комментария кунен. то чанд сума дар корай комментария кунен. иншоалло ҳаракат кардан авортон мекунем.
дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи сеюм, масоҳати 30 метри квадратӣ. Ассалому алайкум мардуми хонахар. хона дорои ҳама шароитҳои зиндагӣ. хона баъд аз таъмири замонавӣ, яъне ки телевизор, холодильник, стиральни машина, кондитсионер, шкаф, хоб термикси 40 литра. хулоса дӯстон, сенсорная плита, ҳамаи чизо дар боло қайд карда шуда, мақсад ки ҳастанд, бо ҳамаи чизо чорааш фурӯхта мешавад. техпаспорт дора. аз пеши моикаи 3 тана дасти чап 560 метр дарун, яъне аз роҳи калон 560 метр дарун. дӯстон азиз, 389 000 сомон. этажи сеюм 30 квадрат, ноҳияи Сино дар Гипразем, Душанбе. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони меҳрубон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи сеюм, масоҳати 30 квадратни метр, 320 000 сомон. дӯстони азиз, марҳамат. Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, анаишам қарор дора. 30 квадрата камтар арзонтар буда. дӯстон, хеле ҳолатҳо мешавад ки соҳибхонаҳо дар баъзе вақт срочна сум дар кор мешавад бо баъзе мисол камбудиҳои оилавӣ. шумо ҳамин сайтҳои Сауду ТВ-ра пайгирӣ кунед. мақсад мо дар ҳолатҳое мешавад гарани мисол хонаҳои арзон меғалтада бачаку, мо навор мекунем. ҳамун вақти навор кардем, ҳамин 10-15 минут хонаҳо савдо мешавад. ҳаракат кунем ки ҳамин навораи моро шумо пастани тамошо кунед. 320 000 сум барома пурсон шед. дӯстон, навори мо тамом шид. ма ватсап мегзорам барои қабули реклама. чизе ки доре роӣ кунед, ё ки омада ай пеш навор мекунам. лайкотро монед, дар канал подписатсия кунед. ай ки ҷо хона дар корай комментария кунед бачаҳо.